ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, боз ҳам дар бозори Корбонем, тарафи Тилло бозор, ҳафтум дарвоза, сеюм қатор, беҳадам кожинка, пальто, ҳар намуд кардиганои навинка овардагарам. Хушрӯ борои фасон азиманишон метумтона. Рақамҳои савдогарам дар рӯи экран ҳаста. Касе доставка мехоҳад, марҳамат нависен, шона доставка доранд. Бинен чӣ хушрӯча намха палточой фасон. Ино чанди будиян? Ино 750 сомон. 750 сомон турецки пальто духтаро. Ина бинен аҷоибот ранга кушонам. Размерашон чӣ хеле? Размерашон 38 46 Туркия. Аш 38 то 46 турецки. Значит то 52 54 мешавад, а? Ана баъд инаи моделаш бо дигартар. Иё ямам хенар. тамошобинони азиз, шумо медонед ки ширкати Фаберлик яке аз бойтарин ширкатай. маошое ки ин ширкат метия, ягон ширкат чени ино маош наметия. ин қадар бонусе ки дора компанияи Фаберлик барои коргарош пешниҳод шудагиай, ягон ширкат ин хеле бонус наметия духтаро. бовар кунед, ҳозир занҳои тоҷики мо дар ҳамин миёни 2-3 соли охир аллакай пешрафта шудагиян дар компанияи Фаберлик. аллакай аз ҳисоби ин компания хонаву дар гирифтагиян, мошин гирифтагиян, маошҳои хуб мегиранд. шумо низ метавонед кор кунед духтаро. аз дасти шумо низ мебиёя. дар хона нишастагиен, дар пеши фарзандонтон. фақат як телефон дар кораи тамом. анами хоҳараки мада бинависен, фаҳмондан, регистратсия кардан ҳамаш бепулай. шумо нависен, кора мефаҳмонандтона. баъд духтаро ин гурӯҳ беҳтарин гурӯҳае ки дастгирӣ мекунад одама то маош гирифтана дар ин команда шуморо дастгирӣ мекунанд. нависен духтаро, албатта пушаймон намешавен. бо бинед чӣ қадар анаи 850 сомон турецки. мана патошон хушрубо. ира бинем. ана духтаро 650 ишт бо дарозтаракая. ана ҳамаш ранг доранд духтаро, ҳама намуд ранг ҳастай. иш чиқа хушрувай тедди кати курткаву палто якҷоя. чандай? 750 сомон. аҷоибот хушрӯ. фасон духтаро. бо ин нархое ки ман гуфта истодам бо арзон мешаванд, а? ай пеш биён тамошобино, ино бо арзон мешаванд. ино чанд? ана иша бинем бо чихе модели новинкаи фасон 700 сомон ай духтаро. ино гарантия доранд духтаро ки пад намезананд. ба тамошобино чихеле гуфтум ҷа бозорай бо арзон мешава, биёен ай пеш ҳатман. ана баъд ин намуча бинен чихе хушрӯ ҳамиама 450 400 метиян турецки палтои фасон. на духтаракое ки палто пурсида буден, медонам ки бисёр нависта буден. марҳамат биёед анами нуқтаи савдо. иш бо модели новинка остинакош кожаный. нархаш 450 сомон. ай кожаный чанд ранг будай духтаро? диден? аҷоибот. хушрӯа фонарикои фасон. ин нархаш чандай? 650 сомон. ана неё хушрӯ бо новинка. иё чанд? сумочкаош чанд сомиян? 140 сомони. духтарако анамхе катишон сумкачао ҳаста 140 сомони. хушрӯа қафасоне. ҳам палто хушрӯа, ҳам сумкачаошон да гап нест духтарои равинен. хушрӯчан ҷудогона метонен харен, метонен комплект карда гирена. духтарако нависе рақамаи савдогар аст. бо шумо да сураташа мепартоя. чанд намуд доранд. мана чанд хел фасоно доранд. ана баъдан иёра бинед чихе новинкаи фасон мех дорана. дохилаш пашм дора. нархаш 280 бо арзон мекунам. духтарако 280 сомон анамхе модело бо арзон мешава. мехошон ҷудо мешава духтаро.
размерашон чӣ хелай? Размерашон ай размерои на S сар меша то 2XL 3XL размер доранд. ай S то 3XL размер ҳаст. ба ҳазур метонен омада ай пеш бинед. Ана иноша бинед духтаро. Фасонак. Ино чанд? Ино ҳамашон як нархан 280 бо арзон мекунанд. духтаро нигоҳ кунен. хушрӯ 280 сомонай арзон мешаванд бо. Диден? Мана ҳамаш моделҳои фасон. Ана куртка. Курткотон чандияд? 350 бо арзон мешавад. 350 бо арзон мешавад. духтаро ино ғавсан. балонои ғавси ами дар ҳақиқат ҳам зимистона. Мана ҳозир курткаи тунук бисёрай. 350 сомон бо арзон мешаванд духтаро ина нархошо. баъд ана ин палточаи теди ино чандай? 600 Турция. тоза турецки теди духтаро 600 сомонай бо арзон мешавад. аз инам чанд ранг дорад на? мана ҳамаи рангҳо ҳаст. шумо нависен ки кадом ранг дар кораитона расмша мепартоянд. мана хоҳишмандо боварӣ дорум маҳқултон мешавад. барои нуқтаи савдо беҳтарин нуқтаи савдояй барои хушрӯ доранд. ана инора бинен. ино чандиянд? Ино 350 бо арзоншон мекунем. духтаро ино 350 сомон диден бо арзон меша мехош ҷудо мешаванд. Ана арзон шудан 350шон кардам. ана ин кожанкачои панчо буда пончо буд 350 сомон мехош ҷудо мешаванд. Ана ино 180 курткои беостин. ина духтарако 180 сомон диден. ина моделош фасонак. ина и тарафам ҳамхе инорам арзон кардем. ира 300 сомони кардем. ина инам дора. ина духтаро ана ино 300 сомон. ино дарозаки хушруванд. гребоношон драповияян хеле палтоги. инош боша ҳам замок доранд ҳам вайкати кнопочняд. маҳкам меша. бо арзон мешаванд. ҳамин нархҳо ҳамаш арзон мешавад. ин ё двойкаян чиан? ино турецки двойкан. баъд тамошобино анамихе двойкаи фасони турецки омадай. марҳамат ина ин намудош брюкчнияй. брюккатян диден тунико кати ино чанди? ино 350 сомон якумги швай бофтш сахтаракай. аму инамина? ана ин 300 сомон диден духтаро бо арзон меша. ана инш 350 ҳай. вязкаш сахти хушрӯай. мана а инош чи? сафедаш. ана ин намудош 300 сомон. тоза турецки. баъдан юбкадоро бо ҳаста. юбкадорош чанда? 380. ина 380 сомон духтаро бо арзон меша. ёра бинен турецки. ана духтаро аз 380 сомон аст. сета ранги фасон диден. бо дигар рангоша пирсеншона доранд дигар рангама. ана баъд ана ино 320 сомони ан ангорко бинен чӣ қадар дарозан бо арзон меша иям. мана и ангоркаяй. мана хушрӯчаи материалаш брукакошона бинен вязкаша хича аҷоиб стили фасон 320 сомон бо арзон мешавад. иҷада бо дигар хелош ҳастай духтаро. ира бинен чӣ хушрӯ новинка. мана и фасони бад ё чандан? хушрӯане 300 сомони ёра бинен духтаро. иам чандта ранг дора? сиёям дора духтарако. на бенигин бечи беяд хушрӯ некем вайш фасонош бад материалшам хушрӯвай. турецки двойка. инош чи? иношам 300 сомони ангорка. ана ангоркоям 300 сомон духтаро. бо як маротиба пеш омада хитон бинен духтаро бо нақстар мешава. барое ки качестваш зурай. ана двойкои турецки балшмерка ҳастай. мана ай 80 ранга доранд. мана нархшон 300 сомон. хушрӯ духтаро. материалшам ҳамиқа хушрӯвай. бад вайшам стилшам фасон. мана аҷоибот хушрӯ. инамино ҳама расветкои ҳами двойкоян диден. мана сиё дора. ана ин хулос ҳамаш анамихе двойкои хушрӯ. ҳамин модел отдельный бо тунико ҳастай.
агар туничкои аделни гӯен духтаро туничкои аделниш чандай 250 сомон анамхе туника 180 сомон ва яй размери маламиркашай но боло даран шевли тойкне мана 180 сомон размерои майдаш духтаро қисми болора бинен ана размерои булбаиш боша балишмеркаш боша 250 сомона ана иҷа чияй ина ино чиян ана ино вай платиои новинкаи дарозанди аз ниёзияташ нишонтиен чанд та ранг будай рангакои хушрӯ оз машмуда ай пеш бо хушрӯ нишон метам инаи куртои дарози зимистона духтаро марҳамат турецки айна моли турсия расветкош ҳастае марҳамат духтарако бо биёем хитон бинен диден чанд та ранг дора як бор дига нархаш 300 сомон духтаро бо арзон меша турецки ай мана инаи рангошонай бинен чӣ хел рангои хушрӯ доран мана шумо нависен шона бо сурат мепартояндтона бор бисёр айҷада касоне ки кардиган пурсидабден духтаро ина марҳамат кардигано бо омадан иҷа ду намуд кардиган омадагиай мана анаи чандай анаи розвиш 200 сомонай духтарако и тунуктарай айнаишам хит бяскаш хушрӯай духтаро ғавсай ина ино 300 сомонан бо арзон мешаванд нигоҳ кунен у дигара ино дигара марҳамат биёен бозори корвон тарафи тоза турецкан бозори корвон тарафи тиллобозор мана ёша бина ё чанди мана 350 бо арзон мешад бойкаи хушрӯ мана турецки касе дар корай духтаро биёем бо бинен хитон духтаро аз 380 сомон аст се та ранги фасон диден бо дигар рангоша пурсеншона доран дигар рангама ана баъд ана ино 320 сомониян ангурко бинен чӣ қадar дарозан бо арзон меша иям мана и ангуркаяй мана хушрӯчай материалаш брукакошона бинен вяскаша хича аҷоиб стили фасон 320 сомон бо арзон мешава иҷада бо дигар хелош ҳастай духтаро ира бинен чӣ хел хушрӯ новинка мана и фасони бад ё чандан хушрӯане 300 сомони ёра бинен духтаро иам чанд та ранг дора сиёям дора духтарако на бенигин бечи беяд хушрӯ некем вайш фасонуш бад материалшам хушрӯвай турецки двойка инош чи анаи ангуркоям 300 сомон духтаро бо як маротиба пеш омада хитон бинен духтаро бо нақстар мешава барое ки качестваш зурай ана двойкои турецки балшмерка ҳастай мана ай 80 ранга доран мана нархшон 300 сомон хушрӯ духтаро материалшам ҳамиқа хушрӯвай бад вайшам стилшам фасон мана аҷоибот хушрӯ намино ҳама расветкои ҳами двойкоян диден мана сиё дора ана ин хулос ҳамаш ҳанамхе двойкои хушрӯ агар туничкои аделни гӯен духтаро туничкои аделниш чандай 250 сомон анамхе туника 180 сомон ва яй размери маламиркашай но боло даран шевли тойкне мана 180 сомон размерои майдаш духтаро қисми болора бинен ана размерои булбаиш боша балишмеркаш боша 250 сомона ана иҷа чияй ина ино чиян ана ино вай платиои новинкаи дарозанди аз ниёзияташ нишонтиен чанд та ранг будай рангакои хушрӯ оз машмуда ай пеш бо хушрӯ нишон метам инаи куртои дарози зимистона духтаро марҳамат турецки айна моли турсия расветкош ҳастае марҳамат духтарако бо биёем хитон бинен диден чанд та ранг дора як бор дига нархаш 300 сомон духтаро бо арзон меша турецки ай мана инаи рангошонай
бинен чӣ рангои хушрӯ доранд. Мана шумо нависен шуна бод сурат мепартояндтуна бор бисёр аиҷада духтаро ира бинен чанд таранги анамин намуд кардиганои кожани омадай беҳад фасон хушрӯ дохилшон начос дорада начос доранд дохилашон марҳамат беҳад фасонак размерашон чандай ёзи арзон штагиян 48-54 ай 48 то 54 размер астай нархаш 400-380 метиян духтарако 400 сомониян 380 сомон метиян ира бинен чӣ хушрӯ ай пеш бо омада бине бо нақстар мешава мана сортои нақсшай мана чанд таранги хушрӯ доставкаям доранд. Ма рақамҳои савдогара дар рӯи экран мемонам. Касе дар доставка дар кора нависен шуна.